таъррифаи Толибон сабаб шуд ки Тоҷикистон як бозори муҳими содироти ангиштро аз даст диҳад. ин хабарро Шерали Кабир, вазири саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон, дар ҷамъи хабарнигорон эълон кард. аз ҳама зиёдтар соли 22 тақрибан 371 ҳазор тонн ангишт содирот карда шуда буд ки аслан ба ҷумҳурии исломии Афғонистон ва ҷумҳурии исломии Покистон равона карда шуда буд. ҳукумати Толибон баъзе намуди механизмҳои тарифиро ҷорӣ карданд ки як тарифи транзитӣ ворид карданд ки содироти ангиштро хеле ба мо мушкил гардонд. то $40 сари ҳар як тонн бояд мо барои транзит маблағгузорӣ мекардем. ҳамин таъррифаи Толибон сабаб шудааст ки содироти ангишт аз 371 ҳазор тоннаи соли 2022 ба 153 ҳазор тонна дар соли 2023 коҳиш ёфт. ҳамчунин истеҳсоли ангишт бар асари ин таъррифаи Толибон 300 ҳазор тонна коҳиш ёфтааст. ин муқаррароти Толибон Тоҷикистонро маҷбур кардааст ки аз бозорҳо дар ҷануби Осиё даст кашида ба бозорҳои Осиёи марказӣ рӯ биёрад. ба ин нигоҳ накарда хушбахтона ҳозир бозори нав, бозори Ӯзбекистон хеле як нишондоди хуб дида мешавад дар ин нимсола. масалан агар ки дар имсол 307 ҳазор тонн ангишт дар нимсола содирот карда шуд, ин ҳамаш тақрибан 98% ба ҷумҳурии Ӯзбекистон. бозори Ӯзбекистон барои мо хеле муҳим аст. ҳатто оз дар Панҷакен дида мешавад ки мошинои зиёди бо ангишт дар онҷа ҳастанд ва қисми зиёди ангиште ки ба Ӯзбекистон содирот карда мешавад ба минтақаи ҷанубе ки бо мо ҳамсарҳад астанд. ин таъррифаи Толибон токунун бекор нашудааст. вазири саноат мегӯяд ҳукумати Тоҷикистон ин масъаларо бо Толибон расман дар миён нагузошта, танҳо қисме аз тоҷирон бо маъмурони Толибон баъзе роҳҳоро пайдо карданд. дар ним соли 2025 истихроҷи ангишт ба 1,55 млн тонна расидааст ки 919 ҳазор тоннаи он токунун ба фурӯш нарафтааст. Тоҷикистон пас аз бозгашти Толибон ба қудрат ҳамкориҳои пайдову пинҳоне бо ин гурӯҳи ҳоким дар Кобулро дорад ва дар нимаи аввали соли 2025 гардиши молу коло миёни ду кишвар ба беш аз $40 млн расидааст.